аз санаи 2 июн мавсими нави чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни бозигарони то 14 сола дар лигаи пешсаф оғоз мешавад. Чун анъана имсол низ дар марҳилаи ниҳоии лигаи пешсаф миёни бозигарони то 14 сола 10 даста аз саросари ҷумҳурӣ ширкат меварзанд. Ба иттилои масъулин дар марҳилаи муқаддамотӣ дар саросари ҷумҳурӣ 60 даста барои роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоии лигаи пешсаф мубориза бурданд ва 10 дастаи беҳтарин роҳи хешро ба марҳилаи ниҳоии мусобиқа ҳамвор карданд. Ба марҳилаи ниҳоии лигаи пешсаф миёни бозигарони то 14 сола чунин дастаҳо роҳ хат гирифтанд. Клуби марказии варзиш артиш, мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпӣ, дастаи дуюми мактаби ҷумҳуриявии маҳорат ашғолии варзиш оид ба бозиҳои даставӣ ва истиқлол ҳама аз шаҳри Душанбе, мактаби варзишии шаҳри Ҳисор аз шаҳри ноҳияи тобеи ҷумҳурӣ, Сӯхт ва академияи Тоҷ аз шаҳри Хуҷанд, Арали ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, Равшани шаҳри Кӯлоб ва мактаби варзишии ноҳияи Ҷайҳун. Қабл аз оғози мавсими нави ин лига дар қароргоҳи Федератсияи футболи Тоҷикистон бо иштироки директори лигаи футболи кӯдакону наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон Абдулло Соқиев ва намояндагони дастаҳо нишасти машваратӣ баргузор шуд. Дар нишаст асосан ташкили рақобатҳои лигаи пешсаф миёни бозигарони то 14 сола ва дигар мушкилиҳои мавҷуда ҳаллу фасл шуд. Чун анъана имсол низ аз ҷониби лигаи футболи кӯдакону наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон тамоми дастаҳои иштирокчии марҳилаи ниҳоии чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни бозигарони то 14 сола дар лигаи пешсаф бо сару либосҳои варзишӣ, туп ва дигар лавозимотҳои варзишӣ таъмин карда мешаванд. Рақобатҳо дар лигаи пешсаф миёни бозигарони то 14 сола ба таври даврӣ аз рӯи системаи хона ва сафар доир гардида, ҳар даста дар маҷмӯъ 18 вохӯрӣ доир мекунад. Мақсади асосии баргузории чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни бозигарони то 14 сола ин пеш аз ҳама дарёфти истеъдодҳои нав ва қавӣ намудани мунтахаби наврасони то 14 солаи Тоҷикистон мебошад.